салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. имрӯз дар мавриди ягона чемпионате ки ҳамагӣ 2 рӯз умр дошт ҳарф мезанем. рафтем. баъд аз 2 рӯзи фаъолият имшаб суперлига муваққатан аз байн рафт. аввал дастаҳои англисӣ як-як аз аъзогии лигаи мазкур канор рафтанд ва баъдан Интеру Милан ҳам аз пайи онҳо равона шуданд. аз дастаҳои испанӣ бошад то андаке пеш ягон даста канор нарафта буд. хулас кор ин хел шуд ки суперлига баъдан расман изҳорот дод ва он ҷо гуфта шудааст ки мо муваққатан амалии ин лоиҳаро манъ мекунем ва роҳҳои дигари рушд додани суперлигаро дарёфт хоҳем кард. мо мехоҳем формати футболи аврупоро иваз намоем. замони мушкили пандемия нишон дод ки ҷамъияти футболӣ ба рушд кардан ниёз дорад. аз ин рӯ моро мебояд аз зери итоати ниҳодҳои футболии аврупоӣ бароем. ҳамчунин атрофи ин лоиҳа даромадҳои пулии калон дар назар дошта шудааст ки ин ба истилоҳ наҷотбахши пирамидаи футболӣ аст. хулас ҳазор гапу калончае ки 2 рӯз фазои футболиро пурталотум карданд. акнун ҳамааш оҳиста оҳиста ба маҷрои худ бармегардад. вале ин дастаҳо коре карданд ки бечора Флорентино Пересро ба қавле подставит карданд. вақте дастаҳои англисӣ як-як пайҳам аз суперлига мерафтанд, арсенал низ мисли онҳо суперлигаро як су гузошту рафт. вале бояд донед ки сабаби асосии баргашти бошгоҳҳо бо аъзогии УЕФА ин эътирози шадиди мухлисон буданд. мухлисони Арсенал 2 рӯзи охир назди майдони хонагиашон бо шиори овезаҳои муқобили суперлига ҷамъ омаданд ва дастаи худро маҷбур карданд ки аз ин лоиҳа берун шавад. акнун Арсенал вақте аз суперлига рафт, аввалин коре ки кард ин аз мухлисон бахшиш пурсидан буд. онҳо дар сомонаи худ навиштанд ки мо барои наҷоти бошгоҳи дӯстдоштаи шумо аз ҷиҳати молиявӣ ба ин лоиҳа ҳамроҳ шудем, вале аксуламали чанд рӯзи охир исбот кард ки мо дар ин самт иштибоҳ кардем ва сидқан аз шумо мухлисони азиз узр мепурсем. мақсади асосии мо барои рушд намудани ин бошгоҳ қарорҳои дуруст баровардан аст ки мутаассифона ин навбат мо дар ин масъала нодуруст қарор баровардем ва инро иқрор меоем. мо шуморо гӯш кардем, навиштааст сомонаи расмии Арсенал. Суперлига ба 2 рӯзи умраш ки бошгоҳҳоро назди мухлисон сархам кардааст, агар умри абад медошт чӣ кор мекард? гуфти бобои ман ҳамин Арсеналро ба суперлига аъзо шуданашро ҳеҷ нафаҳмидам. мисле ки хар миёни аспо буз мекашад. имрӯз расонаҳои иттилоотӣ аз баргашти бошгоҳҳо ба Ассотсиатсияи футболи Аврупо навиштаанд. аъзои раёсати УЕФА аз бошгоҳҳое ки суперлигаро рад карданд огоҳинома гирифтанд ва боз ба ҳамон мавқеъҳои худ дар ин ассотсиатсия доштанд баргаштанд. қаблан ба хотири ба суперлига пайвастан Ассотсиатсияи футболи Аврупо ҳамкориро бо онҳо қатъ гардонида буд ва тибқи нақшаву интиқомситониҳо дастаҳои мазкур аз кулли мусобиқаҳои УЕФА маҳрум гардида буданд. инак мисле ки ҷои корро партофта ба ҷои кори зуртар мегузарӣ, аммо корҳо барор намегиранд, баъдан мисли бечораҳо ба корхонаи қаблӣ бармегардӣ ку. Перес ва Анели ин дастаҳоро ба ҳамин ҳол гирифтор карданд. дар фазои варзишии дастаи Манчестер Юнайтед низ вобаста ба ин масъала ба истилоҳи гапу калончаҳо хеле зиёд будааст. гуфта мешавад ки футболбозон аз пайвастшавии даста ба суперлига умуман огоҳ набуданд. аз ин рӯ дар як маҷлиси даставӣ бо роҳбарияти бошгоҳ капитани даста Гарри Магуайр зидди қарори раёсати бошгоҳ баромадааст ва шикоят кардааст ки ин хел намешавад ки мо аз телевизион бифаҳмем ки минбаъд дар суперлига бозӣ мекунем. гуфта мешавад ки Гарри Магуайр асос бо директори варзишии дастаи Манчестер Юнайтед Эд Вудворд бархурд анҷом додааст. ҳоло ҳама чӣ ба маҷрои худ баргашт, вале ҳар касе фазои дастаи Эмиро пайгирӣ мекунад, медонад ки ба нафрати Эд Вудворд гирифтор шудан чӣ маънӣ дорад. бояд дар даста як нафар бошад, ё Эд Вудворд ё касе ки бо ӯ ҷанг эълон мекунад. аммо ин навбат дар муқобили Вудворди ба қавли одамхӯр Гарри Магуайр зур баромад. Эд Вудворд аз вазифаи директори варзишии дастаи Манчестер Юнайтед баъди аз суперлига баргаштан барканор карда мешавад, вале кор ин хел аст ки ӯ то охири соли 2021 дар ин вазифа фаъолият мебарад ва баъдан ба истеъфо меравад. суперлигаи дирӯза сари ҳар як одамои ҷиддиро хӯрда истодааст ки бовар карда намешавад. вақте ки дастаҳо пайҳам суперлигаро тарк мекарданд, баъдан маълум шуд ки Барселона аз аввал унҷо набудааст. журналисти машҳури каталонӣ Хави Торес иттилоъ додааст ки президенти бошгоҳи Барселона пеш аз имзо гузоштан дар шартнома ҳамин гуна банд илова кардааст ки Барселона ба суперлига ҳамроҳ намешавад агар ин натиҷаҳои муттаҳид наорад. ин банд Барсаро кӯмак мекунад то дар сурати аз суперлига баромадан
ягон хел ҷарима насупорад. ба гуфтаи сабаби асосии ба Суперлига пайвастани дастаи Каталонӣ ин вазъи хеле баъди молиявии даста аст. Аз ин рӯ президенти тозаинтихоби бошгоҳ Жоан Лапорта дигар чора надошт. Спортес хабар медиҳад ки ҳоло пеш аз напайвастан ба лоиҳа раёсати бошгоҳ андешаи берун баромадан аз онро низ мекард ки инҳо фишор аз ҷониби УЕФА ва ҳокимияти мамлакати Испания ҳамчунин норозигии мухлисон ва таъсири дигар бошгоҳҳоро дар бар мегирифт. Аз ин рӯ Жоан Лапорта бо иловаи ин банд гӯё дар он ҷо ҳам буд ва ҳам набуд. Ана ҳамин хел дӯстон, агар Суперлига идома меёфт, Барселона он ҷо буд ва акнун лағв ки гашт каталониҳо гуфтанд мо набудем. Ин хел одамҳои дутарафаро миёни шумо чӣ мегӯянд? Масалан дар ҷои мо чизе мегӯянд ки ҳозир гуфта намешавад. то имрӯз аз Суперлига канор рафтани Атлетико Мадрид расонаӣ нашуда буд ва одамон мегуфтанд ки дастаҳои испанӣ ба истиснои Реал Мадрид ва дастаи Ювентус дар қарори худ боқӣ мемонанд. Чанде пеш сомонаи расмии дастаи Атлетико Мадрид дар саҳифаи худ аз қатъшавии ҳамкориаш ба Суперлига иттилоъ дод. Он ҷо гуфта шудааст ки бошгоҳ рӯзи душанбе ба Суперлига ба хотири аъзоҳое пайваст шуд ки имрӯз нестанд. Суперлигаро мебояд формат ва тарихи худро дигар намояд то ба рушди футболи муосир таъсири бад нагузорад. аз ин рӯ бошгоҳ ба хотири мухлисоне ки аз ин иқдом розӣ набуданд расман ҳамкориро бо Суперлига қатъ менамояд. дар ин баробар яке аз созмондиҳандаҳои асосии лоиҳаи Суперлига ва президенти бошгоҳи Ювентус Андреа Анели аз расман хотима ёфтани лоиҳа ҳарф зад ва гуфт ки бе бошгоҳҳои англисӣ ин лоиҳаро мушкил аст амалӣ кардан. акнун ҳамаи бошгоҳҳо ба навбат аз мухлисони худ узр мепурсанд ва пайваст шудани худро ба Суперлига яке аз иштибоҳҳои бузурге дар таърихи фаъолияташон медонанд. Андреа Анели ва Флорентино Перес таваккали бузургеро дар таърихи футбол анҷом доданд, вале ноком шуданд. ин мисли филмҳои тахайюлӣ шуд ки бадӣ дар аввал мехост болои некӣ ғолиб шавад, вале дар охир арзишҳо аз пул дида қудратмандтар баромад. собиқ қаҳрамони ду вазни ташкилоти размии UFC Конор Макгрегор иқрор шудааст ки нақшаи ба даст овардани бошгоҳи футболи Манчестер Юнайтеди Англияро дорад. ман дар бораи ба даст овардани Манчестер Юнайтед фикр мекунам. шумо дар ин бора чӣ назар доред? навиштааст Конор дар саҳифаи твиттери худ. Макгрегор баъд аз он ин тасмимро гирифт ки соҳибкорони амрикоии даста саҳмияи назоратии клуби мазкурро дар ихтиёр доранд ба фурӯши бошгоҳи мазкур пардохтанд ва гумон аст рӯзҳои наздик аз он эълон намоянд. раҳбарони Манчестер пас аз барҳам хурдани лоиҳаи Суперлига ба баррасии чунин сценариро шурӯъ карданд. Суперлига сари нисфи пулдоронро хурд. ба ҳамин тамом. То дидор, хайр.